салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Тоҷикон ТВ. Ягон бор шумо хостаед ки ба давру замонҳои пеш равед? Не, албатта, гап дар бораи асрҳои 10 ё ин ки 15 намеравад, балки сухан дар бораи замоне ки одамизод дар замин арзи вуҷуд надошт меравад, яъне замоне ки дар замин ҳайвонҳои азимҷуса зиндагӣ мекарданд. Пас видеои ҳозираи мо дар бораи ҳайвонҳои калонтарине ки дар тамоми давру замон калонтарин ҳисобида мешаванд мебошад. Тайёред? Пас рафтем. Титанобоа тақрибан 15-20 миллион сол пеш дар Амрикои Ҷанубӣ мори калонтарине пайдо шуда буд, ки ҳаҷму андозааш ба 13 метр мерасид, ки вазнаш зиёда аз 1 тоннаро ташкил медод, ки номаш Титанобоа мебошад. ин мори азимҷуса ба осонӣ метавонист ки ҳайвонҳои азимҷусаи давраи ҳозираро ба осонӣ истеъмол кунад. хӯроки асосии ин азимҷуса моҳиҳои калон ба ҳисоб мерафт. ин мор аз ҳама бадхашмтарин мор дар байни хазандаҳо ба ҳисоб меравад, ки бо тарзи печондан сайди худро мекушад, ки қувваи доштани ӯ ба 1 тонна мерасад, ки ба осонӣ устухонҳои сайди худро шикаста мехӯрад. Динозавр тимсоҳҳо яке аз ҳайвонҳои қадимтарин мебошанд, ки то давраи мо зиндагӣ карда омадаанд. ин тимсоҳ бо номи динозавр, ки дар давру замони динозаврҳо зиндагӣ мекард, яке аз калонтарин тимсоҳе мебошад, ки дарозиаш ба 10-6 метр мерасад ва аз тимсоҳҳои оддӣ даҳони дарозаш ва пӯсти баданаш фарқ мекунад ва хӯроки аслиаш динозаврҳои майда ҳамон замон буд, ки сайдашро бо даҳони дарозаш аз пойҳояш қапида ҳамла мекардааст. смилодон ин ҳайвон яке аз ҳайвонҳои қадимтарин мебошад, ки то давру замони мо каме аз онҳо расидааст, яъне палангҳо ва шерҳо мебошанд. ин паланг аз палангҳои оддӣ аз он фарқ мекунад, ки дандонҳо ва ҷисми калон ва ҳамчунин суръати сахт дорад, ки барои сайдро доштан ва қапидан талош мекардааст. дандони смилодон дароз буда аз даҳонаш берун баромадааст, ки ин барои сайдро доштан кӯмаки калон барои смилодон мерасондааст. мегалодон ин акула яке аз ҳайвони зериобии калонтарин дар тамоми баҳр ба ҳисоб меравад, ки дарозиаш 13-18 метрро ташкил медиҳад, ки ин аз ҳозира акулаи сафеде, ки дар айни замон калонтарин ҳисобида мешавад, 3 маротиба аз он калон мебошад ва хӯроки мегалодон ин китҳои калон мебошад.